Ҳангоме ки як-ду бор аввал пурсон шудам, гуфтанд, ки не, чӣ дар кор, дарсата хон. Баъд гуфтам, ки хай, ҳамин ки бошад, майлаш, дарс гуфтам, мебаромадам, ба толори варзишӣ мерафтам. А ҳоло бошад, ки ман варзишгар ҳастам, вақте ки мегӯям, ман анами хел варзиш машқ мекунам, тӯли ҳам қадар сол, бо ҳайрат нигоҳ мекунам: Ту ним ҷон дорӣ, чӣ хел варзишгар?» Ана ҳамин хатогии асосӣ дар ҷомеа мебошад, ки мақсади ҳар як ҷавондухтарро дар дарунаш хомӯш мекунанд. Ягона ва охирин ҳамин хостаи ман дар ҳоли ҳозир унвони қаҳрамони ҷаҳонро соҳиб шудан мебошад. Ин савол ном гирифта аз подкасти мо аз Академияи «Три медведя». Беҳрӯз Насриддинов бо шумо аст. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Муқовимат бо экстремизми хушунатбор, кӯкшинкай зидди ифротгарӣ — ин аст мавзӯи имрӯзаи мо ва суҳбат мекунем бо варзишгар, дорандаи камарбанди қаҳваранг, узви Федератсияи каратэдо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ғолиби чемпионати Осиё ба кӯкшинкай ва қаҳрамони Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба кӯкшинкай Фарангиз Хоҷазода дар бораи фаъолияти федератсия оид ба тарбияи пайравони кӯкшинкай ва насли нав дар роҳи таҳаммулпазирӣ ва зидди хушунат, мубориза бо ифротгариву терроризм бо назардошти осебпазирии ҷавонон. Салому алайкум, Фарангиз, хуш омадӣ. Аввалан, саломи худро, дуруду саломи худро ба тамоми шунавандагон ва тамошобинони ин барнома мерасонам ва миннатдории худро ба шумо баён мекунам, ки маро барои суҳбат даъват намудед. Саломат бош, Фарангиз, хуш омадӣ мегӯем. Дар ҳақиқат, лаҳзаи пеш аз оғози подкаст, лаҳзае ки суҳбат кардем, ман дар бораи боз кӯкшинкай маълумоти бештар пайдо кардам, лек боз суҳбати мо имрӯз ҳатман ҷолиб хоҳад гузашт. Бигӯ, ки бо ин намуде ки варзиш, яъне ки машғул ҳастӣ, кӯкшинкай, каратэдо, бонувон зиёдтар таваҷҷӯҳ доранд дар ин варзиш ё ин ки не? Аввалан, ҳангоме ки ман ба ин намуди варзиш машғул шудам ва фаъолияти варзишии худро шурӯъ намудам, духтарон зиёд буданд, ҳоло ҳам духтарон низ ҳастанд, вале буд ана ҳамон дар мобайн вақтҳое, ки духтарон варзишро тарк менамуданд. Чӣ гунае ки мегӯянд, ҷомеа таъсири худро мерасонад ва духтароне буданд, ки волидонашон зид мебаромаданд ва ана ҳамон як ҳиссиёт, як ана ҳамон ҳавас, шавқу рағбати духтарро дар даруни онҳо хомӯш мекарданд. Ва ҳоло бошад, ҳангоме ки ман ба толори варзишӣ меравам, духтарчаҳои зиёде ҳастанд, ки нав шурӯъ намуданд ва мо умед дорем, ки онҳо номбардори ватан мегарданд. Пайравони ин намуди варзиш дар Тоҷикистон зиёд ҳастанд ва чӣ гуна дастовардҳо, яъне ки ба даст оварданд? Шогирдони тарбиянамудаи федератсия кам нестанд ва чемпионҳо низ. Ва мо аз ин ифтихор дорем, ки дар федератсияи мо аз ин намуди варзиш чемпиони ҷаҳон, чемпиони Осиё ва чемпионҳои байналмилалиро тарбия намудааст. Чемпиони ҷаҳон мо зиёд дорем. Чемпиони ҷаҳон Сироҷиддин Кароматов, Шерзоди Саъдулло мебошанд, ки онҳо дар баробари чемпиони ҷаҳон буданашон дастовардҳои чемпионати Осиё ва чемпионатҳои байналмилалиро низ зиёд доранд ва мо ба онҳо ифтихор мекунем. Варзиш рӯяи инсонро нигоҳ медорад. Бигӯ, ки ин намуди варзиш ба саломатии инсон чӣ гуна таъсир мерасонад? Чӣ гунае ки мегӯянд, зебоӣ, доноӣ ва тавоноӣ аз варзиш аст ва кадом намуди варзише ки набошад, дар кадом сину соле ки набошад, инсон бояд ба варзиш машғул шавад. Ҳангоме ки ман фаъолияти варзишии худро аз ин намуди варзиш шурӯъ намудам, дар ҳаёти ман дигаргуниҳои зиёде ба амал омад ва ин ҳам ба тарафи мусбӣ. Ман ба ҳама ҷавондухтарон тавсия медиҳам, ки ба варзиш машғул шаванд, на танҳо ба ҷавондухтарон, ба тамоми шахсоне, ки пир, ҷавон фарқ надорад, сарфи назар. Сарфи назар сину сол, ки мард, ин ки зан, бо варзиш машғул шудан лозим аст. Умуман, бо кадом намуди варзише ки бошад, машғул бошанд. Барои бонувон душвор нест каратаи кӯкшинкай, зеро ки ин як намуди варзише аст, ки бениҳоят дар он ҷо як қувваи жестокий. Жестокий, бо қавле ки худат мегӯям аз Ман фикр мекунам, ки амин шахс ба кадом коре ки қадам мегузорад, шурӯъ мекунад, ин аз шавқу рағбат, анамон хостаи, анамон майлу рағбати шахс вобастагӣ дорад. Ман ҳам чӣ гунае ки анамон майлу рағбат, шавқу ҳавас дар дили ман ҷӯш мезад. Ва фикр мекунам, ки ана ҳамон буд, ки маро муваффақ гардон. Чӣ гунае ки мегӯянд, дисциплина набошад, ҳеҷ чиз намешавад. Бе дисциплина дар ҳақиқат ягон чиз намешавад. Фарангиз, мегуфтӣ, ки ман худ соҳиби ду духтар ҳастам, шукр. Аз чанд солагӣ духтаронро ба варзиши, масалан, ҳамин карате додан мумкин аст? Чанд сола бошанд? 7 ва 5.5. Вақташ аст, амин фарқ надорад барои амин кӯдакон. Ман фикр мекунам, ки давраи тиллоӣ ба варзишро шурӯъ кардан ин ана ҳамон 5-6 мебошад. Аз 5-6 хурдтар, ин чор, чор, се, фикр мекунам, ки ҳоло не, ана ҳамон 5-6 аллакай давраи тиллоӣ ба варзиш шурӯъ. Ман ба кадом хотир ин саволро ба ту додам? Зеро ки нафарони зиёд, умуман мураббиёнам, мегӯянд, ки барои духтар дар синни соли хурдӣ бо ин варзиши душвортар ё ин ки сахт бошад, машғул шуданашон лозим нест, зеро ки шояд ки ба саломатиашон зарар расонад. Кӯдакон, фикр мекунам, дар аввалин дараҷа зарбаи сахт надоранд. Дуюмин, дар ин синну сол ана ҳамон инкишофи обу тоби бадани онҳо хубтар мешавад ва ман фикр мекунам, ки беҳтарин ҳамин давр ҳамин синну сол аст. Аз ҳамин ки шурӯъ кардан, онҳо муваффақ мегарданд ва бадан низ қавӣ мегардад. Муддати чанд аллакай худи Фарангиз машқ мекунад умуман дар карате ва ғайр аз карате кушинкай боз кадом намуди варзиш дар зиндагият буд? Ман ҳангоме ки дар мактаб дар синфи ҳаштум таҳсил мекардам, ба намуди карате киокушинкай машғул шудам ва ҳоло бошад, донишҷӯи курси сеюми яке аз донишгоҳҳои Ҷумҳурии Мардумии Чин мебошам. Дар ин муддат 6-7 сол. 6-7 сол. Ва ғайр аз карате? Ғайр аз карате, муҳорибаҳои омехта, ба ҳамагон чӣ гунае ки маълум аст, бои без правил, як ҳарбаҳои шарқӣ ва зиёд давондани аспро дӯст медорам. Зиёд давондани аспро. Ва ба аспдавонӣ низ муддате буд, ки машғул будам. Фарангиз, шахсан барои худат дар варзиш, сарфи назар кадом намуди варзиш, дар мадди аввал бояд чӣ бошад? Дар аввал чӣ бояд бошад? Одобу ахлоқ. На танҳо барои ман, барои тамоми варзишгарон дар ҷодаи аввал одобу ахлоқ, ана ҳамон тарбияи хуби инсонӣ меистад. Нафаре ки худро ҳурмат мекунад, ватану миллатро дӯст медорад ва одобу ахлоқу маърифати ана ҳамон ватандӯстӣ дорад, фикр мекунам, ӯ дар ҳама ҷода муваффақ мегардад. Чӣ интихоб шуд, ки роҳи варзишро гирифтӣ худат? Мехоҳам ҳамин чизро ёдрасон кунам, ки устоди аввалини ман ин Сироҷиддин Кароматов мебошад. Он кас ҳангоме ки мо дар мактаб таҳсил менамудем, ман дар синфи ҳаштум ва он кас дар синфи 11 таҳсил менамуданд, аллакай дар синфи 11 Сироҷиддин Кароматов унвони қаҳрамони ҷаҳонро соҳиб гардида буд. Қаҳрамони ҷаҳон дар синфи 11? Дар синфи 11-аш. Ва ҳангоме ки ӯ аз мусобиқа ва сафарҳо ба ватан бармегашт, бо ҳамон медалу кубокҳое ки аз дигар ҷо меовард, ана ҳамон ҷамъомади пагоҳирӯзӣ директори муассиса, ана ҳамон роҳбарони муассиса ӯро табрик менамуданд ва ҳар як хонанда барои ӯ қарс мезад. Ва ман ҳаминро медидаму чаро ки ман не, ман ҳам метавонам, ман аз чӣ камам? Ана ҳамин, ин ҳасудхӯрӣ нест, ин як чиз аст, ки шахсро рӯҳбаланд месозад. Ва мо бо ӯ дӯст ки будем, ана ҳамон ҳар як танаффузе ки мешуд, ман ба назди ӯ зуд давида мерафтаму: «Ту балои ана ҳамин машқа ёфта дарс намеёӣ», гуфта, «ман амоли сар мекунам». Ана ҳамин чизо буд, ки маро ба варзиш овард. Ҳаваси намун як қарс задан ба хотираш буд, намедонам, ана ҳамин чизо маро ба варзиш овард. Ва мо бо ӯ ҳамсӯҳбат шудем, гуфт, ки марҳамат ба толори варзишии мо. Ва муддати як ду моҳ, 2 ё 3 моҳе ки ман ба ин намуди варзиш машғул будам, хонавода аз ин дарак надоштанд. Ман ба дарсҳои иловагии хитои англисӣ ки мерафтам, дарс гуфта аз хона мебаромадам, духтари беодоб, баъдан ба толори варзишӣ пинҳонӣ мерафтам. Ва ҳангоме ки дар чемпионати шаҳрӣ дар шаҳри Ваҳдат сазовори ҷои дуюм гардида будам, баъдан ба падарам занг зада гуфтам, ки маро табрик кунед, ман ана мехоҳам, сазовори ҷои дуюм гаштам. Падар албатта дар ҳайрат буд. Ана ҳамин чиз қадамҳои аввалини ман буд дар ана ҳамин ҷода. Мамнуният накарданд дар хона, умуман дар хона наздикону пайвандон? Модарам зид буд, модарам зид буд. Ва ҳангоме ки як ду бор аввал пурсон шудам, гуфтанд, ки не, чӣ дар кор, дарсата хон. Баъд гуфтам, ки хай, ҳамин хе ки бошад, майлаш, дарс гуфтам, мебаромадам, ба толори варзишӣ мерафтам. Ва амин як чиз, ки боз як чиз дигар маро ба варзиш овард, ки ман куҷое ки мерафтам бо ҳамроҳи модарам, падарам, фарқ надошт. Маро дида мегуфтанд: «Ту варзишгар ҳастӣ?» Намедонам, шояд анамон гапзанӣ, тарзи роҳравӣ, дастакзаниву суҳбати писаронаи ман буд. Анамон як феъли писарона дар ман буд, ки нафаре ки маро медид: «Ту варзишгар ҳастӣ? Ту варзишгар ҳастӣ?» «Не, не, ман нестам, ман нестам». Ана ҳамин ҷавоб ростӣ маро хаста ҳам карда буду аз як ҷиҳат чаро ки ман намегуфтам, ман ҳам ку метавонам. А ҳоло бошад, ки ман варзишгар ҳастам, вақте ки мегӯям, ман анами хел варзиш машқ мекунам тӯли ҳам қадар сол, бо ҳайрат нигоҳ мекунам: Ту ним ҷон дорӣ, чӣ хел варзишгар?» Ҳоло бошад, баръакс шудааст. Ҳамин гапҳо маро ба варзиш оварду, аммо ҳозир бошад, вақте ки мегӯӣ, мегӯянд: «Не, ба варзишгар монанд нестӣ». Намедонам, ин аз чӣ сабаб. Хулос, ҷавоб надодӣ. Ҳам хел дахолат мекарданд берун аз хонаи худ? Не, масалан, дӯстон, дугонаҳоят местон, мегуфтанд: «Барои чӣ дар кор ба ту ин?» Зиёд буд. Ҳамин бо як гап доштанд: духтар мисли писарон мешавад, роҳравияш, баданаш буд. Ман ҳам якду вақта, росташро гӯям, ана ҳамон мускулҳо дар ман низ буд, ана ҳамон роҳравии писарона. Вале ин аз худи ана ҳамон варзишгар вобаста аст. Физически худатро бақувват мекуниву, лекин мускул ё вай дигараш ба ту дар кор нест. Ман тӯли анамин 6 сол дар анамин қадар мусобиқаҳое ки баромадам, бе ана ҳамон бадани писарона буду, гуфти гапон, ҳамон мускулон. Ин аз худи варзишгар вобаста аст ва ба ман низ таъсир мерасон. Ман зиёд маро гирён ҳам карда буданд, ин ҳолатҳо низ буд, хешу табор низ зид буданд, ки духтар аст, чӣ дар кор. Вале ман фикр мекунам, ки ана ҳамин хатогии асосӣ дар ҷомеа мебошад, ки мақсади ҳар як ҷавондухтарро дар дарунаш хомӯш мекунанд. Пас аз аввалин мағлубиятат дар зиндагӣ чӣ иваз шуд? Ҳангоме ки дар чемпионати Осиё сазовори ҷои сеюм шудам, чунон гиреста будам. Аз татами баромадаму рост тарки анамун толор намудам. Устодам, устод Ҳикматулло Кароматов, он кас дар он ҷо ҳамчун ба ҳайси рефер фаъолият карданд. Онҳо дар дигар татами буданд, маро назора доштану ман баромадам, дигар ҳеҷ касро нигоҳ накардан, ҳамин чанд қай тавонистам, бо қувва пойҳоям ларзида баромадам. Чунон ман гирифтам, ман бояд ана ҳамон ҷо чемпион мешудам, вале тақдиру насиб. Баъд аз он дар чемпионати ҷаҳон низ иштирок намудам. Як давр холӣ буд, даври дигар бо ҳисоби як зарба, ки реферон онро хато гуфтанд, маро аз мусобиқа рондан ҳам гӯем мешавад, ки баъдан ҳангоме ки устод Ҳикматуллоро гуфтам, рафта наворро бинем, аллакай дер шуда буд, чунки устод ҳамчун дар он мусобиқа низ ҳамчун ба ҳайси рефер буданд, назди ман набуданд. Мо метавонистем, ки наворро бинем. Гузашта. Гузашта буд. Имрӯз бошад, номи чемпионӣ, аллакай унвони чемпионӣ дорем, ки мо бори сидқан аз самими дил табрик мекунем ва муваффақиятҳои беназирро дар навбати худ мо барат орзуманд ҳастем. Гуфтанӣ ҳастем, ҳадафи асосӣ аз варзиш барои худат дар чӣ аст ва пас аз ба ҳадафат расидан чӣ кор мекунӣ? Ягона ва охирин ҳамин хостаи ман дар ҳоли ҳозир унвони қаҳрамони ҷаҳонро соҳиб шудан мебошад. Вале ҳаст монеаҳое, ки сади роҳи ман мешаванд айни ҳол, вале ин орзуе аст, ки ман бояд инро амалӣ кунам, дер ё зуд. Чӣ монеаҳо аст, агар махфӣ набошад? Мутаассифона, махфӣ. Махфӣ аст. Ба фикри худат, Фарангиз, чӣ дахолат карда метавонад, ки занон зиёдтар ба масалан ҳамин роҳи ифротгариро интихоб мекунанд? Ба андешаи ман, ворид шудани занону ҷавондухтарон ба гурӯҳҳои анамон равияҳо ва гурӯҳҳои ифротгароӣ ин надоштани тарбияи ахлоқиву маърифатӣ ва дур будан аз ҷаҳони имрӯза мебошад, надоштани анамон дастрасӣ ба иттилои имрӯза. Ва фикр мекунам, ки ана ҳамин сарчашмаи ҳамаи ана ҳаминҳо оила мебошад. Дар оила ки тарбияи маърифативу ахлоқӣ хуб дида шавад, ягон ҷавондухтари, ягон ҷавон ва ягон зан ба ин гуна гурӯҳҳо ворид намегарданд ва сарчашмаи ҳамаи анаминҳо оила мебошад. Ман фикр мекунам, ки ҳар як ҷавоне, ки дар оила тарбияи хуб, ана ҳамон меҳри ватандӯстӣ, баланд бардоштани ҳуввияти миллӣ дар дили ҳар як ҷавон бошад, ӯ ҳеҷ гоҳ ба ин гуна гурӯҳҳо ворид намегардад. Сарчашмаи асосии ҳамаи ҳаминҳо оила мебошад, дур будан аз ҷаҳони имрӯза, дастрасӣ надоштан ба иттилооти тозаи имрӯза. Саволи дигар боз пайдо шуд дар мавриди қаҳваранг. Ҳозир аст, мегӯӣ, камарбандат, камарбанди сиёҳро ба даст овардан чӣ бояд кард акнун? Сазовори чемпиони ҷаҳон гардидам. Дар он ҳолат бошад, метавонӣ гирифт, яъне ки камарбанди сиёҳ? Дани як мегӯянд, дани як, дани ду, дани чор дорад. Бо ҳамон чёрный пояс ба худаш ҳар як данро дорад. Предпоследний гӯем, ана ҳамон охиронаш қаҳваранг мебошад, баъд аз ин аллакай сиёҳ, камарбанди сиёҳ бояд бошад. Лек боз ман маълумот дорам, манам низ бо акай Ҳикматулло суҳбат кардем, маълумоти бештар гирифтем. Бонувонам, сарфи назар мардонам ҳамин чӣ гуна ки, яъне ки камарбанди сиёҳро ба даст меоранд, бонувонам ҳамин гуна мебиёранд. Ана ҳамон ката мегӯянд, катаҳоро кор мекунӣ дар анамон мусобиқа. Баъд аз он бо ба татами баромада се чор нафар, максимум се чор нафар мезанӣ. Дар мардоне ки қиинтар аст. Мардон 20 нафар, агар хато накунам, яъне ки бо ду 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 дақиқагӣ вақт дода. Вобаста аз категория аст анамон чемпионат, варзишгар чӣ қадар бошад. Ташаккури зиёд мегӯем, Фарангиз, ки имрӯз меҳмони мо гашти. Як подкасти кӯтоҳ ҳам бошад, лек подкасти самимона буд. Саволҳоро додем, ба зудӣ ҷавоб гирифтем ва бори дигар ман дар навбати худ бошад, барор ва муваффақиятҳои беназирро хонам барад ва номбардори миллат бошӣ. Бигзор масалан ба орзуое ки, чӣ тавре ки гуфтӣ, чемпионатҳо, ки чемпиони ҷаҳонӣ, қаҳрамони ҷаҳон мехоҳӣ шудан, бирасӣ. Дӯстони азиз, лоиҳа аз ҷониби барномаи грантҳои хурди Комиссияи рушди демократияи Сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Ҷумҳурии Тоҷикистон маблағгузорӣ мешавад. Лоиҳаро Федератсияи карате дои кӯкушинкаи Ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ мекунад. Беҳрӯз Насриддинов бо шумо буд. Худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. Хайр.